чӣ тавре ки радиои озодӣ иттилоъ медиҳад, кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ноҳияи Рашти ҷумҳурии Тоҷикистон имоми масҷиди деҳаи Яшм Фатҳулло Назриевро маҷбур намуданд, ки мактуби махсус навишташударо, ки дар он гӯё Худоёров бо ҳаракати исломии Салафия иртибот дорад, хабар дода шудааст, имзо намояд. Ҷунайдулло Худоёров, яке аз фаъолтарин истифодабарандагони сомонаи иҷтимоии Facebook, санаи 22 январи соли ҷорӣ аз тарафи кормандони милиса бо айби иртибот доштан ба ҳаракати исломии Салафия дастгир карда шуд. айни замон ӯ дар СИЗОи ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе қарор дорад. нисбати Худоёров бо қисми 2 моддаи 307 Кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок кардан дар ташкилоти экстремистӣ парвандаи ҷиноӣ оғоз гардид. санаи 2 март дар ҳамсӯҳбат бо радиои Озодӣ имоми масҷид Фатҳулло Назриев иброз намуд, ки 2 моҳ пеш ӯро ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Рашт даъват намуданд. яке аз кормандони милиса ҳукуматов Зулфиқор Саидович маро ба утоқ даровард. дигар корманди милиса бошад, ба таври дағалона аз ман талаб намуд, ки баёнотро имзо гузорам. агар имзоятро нагузорӣ, худатро дар салафигӣ муттаҳам карда, ришатро метарошем ва пушти панҷара рӯй мекунем. ба таври дағалона таҳдид намуд афсари милиса. ман тарсидам ва розӣ шудам дар поёни баёнот имзои худро гузорам. дар ҳақиқат Ҷунайдулло Худоёров ба ҳаракати Салафия иртиботе надорад ва пайрави мазҳаби Абу Ҳанифа мебошад. ман ҳозирам, ки ба хатои содир кардаам қоил шавам, гуфт Фатҳулло Назриев. Фарҳод Худоёров, бародари Ҷунайдулло, дар ҳамсӯҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, ки бародараш бо ҳаракати Салафия алоқа доштанашро инкор мекунад. чӣ тавре ки ӯ мегӯяд, Ҷунайдулло дар саҳифаи сомонаи фейсбуки худ зуд оиди муаммоҳои ноҳияи Рашт менавист. дар яке аз нашрияҳои ӯ хосатан гуфта шудааст, ки дар ноҳияи Рашт ба қароре омаданд, ки бо роҳи ҷамъоварии чормағз, хуч, оҳанпора қарзи калони иҷораи адабиётҳои мактабиро гардонанд. Худоёров коркунони андоз ва директори кони маҳаллии Ангиштро танқид менамуд, мегӯяд Фарҳод Худоёров. ёдрас мекунем, ки Тоҷикистон кишвари ягона мебошад, ки дар он ҳаракати исломии Салафия дар сатҳи давлатӣ мамнӯъ шудааст. мутахассисон мегӯянд, ки салафизм ин системаи назарҳо, яке аз мазҳабҳо, ҷараёне дар ислом буда, дохил намудани ин ҳаракат ба сафи ҳаракатҳои исломӣ, ки фаъолияти сиёсиву сақофӣ мебаранд, дуруст нест. مجازر المسلمين في فلسطين وفي الشام وفي كل بلاد المسلمين ويصمتون عن نصرة